Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ки ҳамаатон сеҳату саломат ҳастед. Влоги имрӯзамонро аз дарзмол кардани сару либос сар мекунем. Имрӯз рӯзи якшанбе аст. Ман либосҳои фарзандонамро барои пагоҳ тайёр карда истодам ва хостам бо шумоён каме суҳбат кунам ва ба як-ду комментария дар ҳамин ҷо ҷавобгӯ бошам ё ки ду комментарияро шарҳ диҳам. дӯстони азиз, вақте ки ман нав каналро кушодагӣ будам, ба ҳаматон гуфтагӣ будам ки дар канали мо фақат энерҷии мусбӣ мегиред, ягон намуд негатив намешавад. вақте ки одам блогер мешавад, бояд ҳам критика, ҳам танқидро қабул кардан тавонад ва ман ҳам аз он ҷумла ҳастам. ва барои кушодани каналамон имрӯз 7 моҳ мешавад ва дар ин муддат ман бо бисёр занону модарони бо маданият ва бо маърифат аз наздик шиносоӣ пайдо кардам. ба онҳое ки дар ҳаққи фарзандони ман, дар ҳаққи ман дуогӯ ҳастанд, суханони нек менависанд, миннатдории худро мехоҳам баён кунам. ҳамеша сарбаланд бошед, хонаобод бошед, ҳар куҷое бошед, сеҳату саломат бошед дӯстони азиз. ва дар влоги дирӯза як зан бо номи Фарзона як комментария навиштанд ки балёни бечора хонданро омӯзонед, хондан наметавонистааст. хоҳари азиз, шумо воқеан ба канали мо нав обуна шудагӣ ҳастед ё ки влогҳои моро тамошо намекунед? Лёня ягон хел бечора нест, ӯ дар оила зиндагӣ мекунад ва бо диагнози Лёня бояд ӯ умуман мактаб хондан натавонад. лекин бо кӯшишҳои ман, бо ғайратҳои ман, бо ҳаракатҳои ман Лёня дар мактаби оддӣ хонда истодааст, дар ягон хел интернат не, дар мактаби оддӣ хонда истодааст. Бале хондан наметавонад ба хотири он ки ӯ диагноз дорад, дар учёти психиатр аст ва доруҳои бисёр вазнин мехӯрад. ба ҳамин хотир доруҳо ба майнаи сараш таъсир кардагианд. ва боз як чизро ногуфта намонам ки Лёня дар синфи 1 мехонад. ба хотири ҳамин бемор буданаш дертар ба мактаб рафтагӣ. ва комментарии дуюм аз номи Саид Қаҳоров навиштанд ки шумо фикри номи тоҷикӣ додан доред ё не? фарзандони ман номи тоҷикӣ доранд, лекин ман ҳақ надорам ки дар ҳуҷҷатҳояшон номҳояшонро иваз кунам. ба хотири он ки инҳо приёмӣ ҳастанд, зери назорати опека ва давлат ҳастанд. ана ҳамин буд дӯстони азиз, ҷавоб ба ду комментарие ки ман гуфта гузаштагӣ будам. ман ягон касро ранҷонданӣ нестам. ман ҳамаатонро, ҳамаи подписчиконамонро қадр мекунам, ҳурмататон мекунам ва мехоҳам ки влогҳои мо дар ҳамин муҳити дӯстиву рафоқат, қадрдонии якдигар бошад, суханҳои қабеҳ набошад. ана ҳамин хел дӯстони азиз, бо шумоён якҷоя ҳамсӯҳбат шуда дарзмолро ҳам ба анҷом расонидем ва ҳоло бошад творожный булочка мепазем. барои ин ба мо лозим аст як қошуқ дрожжа, онро бо шир ва як қошуқ шакар омехта мекунем ва ба ҷои гарм як 20 дақиқа мемонем. дрожж бояд бардошта шавад, тайёр шавад. баъд хамирро мешӯрем. барои хамир ба мо лозим аст 200 грамм творог, орд ним кило, 1 стакан шакар, 1 стакан равған, 2 тухм. пас аз 20 дақиқа дрожж ана ҳамин хел тайёр мешавад ва баъдан хамир мешӯрем. ана тамошобинон, булочкаҳо тайёр шуданд. ана ҳамин хел мулоимӣ болаззат мешаванд. шумо низ бо ҳамин рецепт ҳатман тайёр кунед. саволатон бошад дар комментария нависед дӯстони азиз. Лат хӯрдааст. ҳоло бошад ба ҳамин май смешакаем ба пойҳояш. Эффективное средство при синяках, ушибах и отёках. аз ҳамин латхӯрдагӣ, аз синяк, кабутӣ, аз ҳаминҳо. дар тренировка пояш лат хӯрдааст. кане снимай. ҳоло бошад тамошобинони азиз, духтаронам ба хонаи холаашон рафтанд, писарбачаҳо дар хона монданд ва хоҳиш карданд ки барои полдник картошка сурх кунам, яъне картошка фри бирён кунам.
ба фикрам ҳар як кӯдак картошкаи бирён кардаро беҳад дӯст медорад. Фарзандони ман ҳам инчунин. روزی سخت و تنگ یک دم بگذرد ساعتی در دودم غم بگذرد روزی سخت و تنگ یک دم بگذرد هر بلای که عظیم است و علیم هر بلای که عظیم است و علیم از سری فرزند آدم بگذرد از سری فرزند آدم. Какие возможно, что есть померить. Так. Да. Может, этот футболочку померить? Ищите. Это... Нет, она большая. Она большая. Нужно большую куклу. Большую принеси куклочку. Так? Вот маленькая. Да, вот это платочком. Укроем ее, чтобы она... Это ее одеялка. Укрываться. Делает и укрываться после так. И все. И спит. Может, нет, это платьишко большое. Тут все для нее большое. И это так. И штанишки. И... Так. И это дальше. Это ее тетеньки. Это тоже. Может, я вот эту одежду одену? Давай. Это когда я была маленькая. А сейчас побольше. Когда маленькая. Она была шнур. Это была шнур. Маликуша. Малика. Муж, посмотри в камеру. Так. Может, пока для нее тетеньки одежду подберем, да? Да нет. Вот это платьишко для нее. И еще какие штанишки. Она сейчас к нам придет. Да. И вот эти штанишки для нее тетеньки, да? Да нет. Посмотри. Погладь, пока они в гостей. Молодцы. Смотрите, какая куколка. Вот их не игрушки. Маликуша, взгляни сюда. Доча. Посмотри. Сару либоси кӯдакиашро ёфта пӯшидагӣ. Ой, привет, пришли? Ребята, мы пришли в СССР. Всем привет, мы снова пришли. Когда лялькой была, вот в этой шапке ходила. Малика. Хочешь на ляльку мою? Мам, нас, мы когда шли, мы видели мы Кто? پیوندی من باقی امیدم حاصلم دل بندی من بختی سفیدم خوشگلم. дӯстони азиз, рюкзакҳое ки барои Ҳасан Ҳусейн барои тренировка заказ кардагӣ будам омаданд. Боз барои Настенька рюкзак заказ кардагӣ будам бо
скидкаи калон. Мехоҳам ба шумо абзор кунам. Бирисина ручку бери. Мам тут второй. ин рюкзакҳоро барои тренировка заказ кардам, ба хотири он ки ба дарунаш ба рюкзаки пештарашон ҳам бутси, ҳам тренировочный костюм, ҳам бутилкаи об намеғунҷад, ҷо намегирад. Ба ҳамин хотир аз ҳамин рюкзакҳо заказ кардам. Ана ин хел ана ин дар ана пушташ барои тахтапушти кӯдак лат нахӯрдан анами хел специальный покрытие дорад. Ана барои тахтапушти кӯдак лат нахӯрдан. Лёня переоделся? Пусть переодевается. Ана ҳамин дӯстони азиз, бачаҳо аз кӯча даромадан, ба ҳамин хотир қативайҳо гап задам. Ана ҳамин хел аст дӯстони азиз. Ҳозир ман дарунашро пур мекунам, нишон медиҳам. Тамошобинон, ана ин хел рюкзакҳои он қадар калон ҳам нест, майда ҳам нест. Рюкзаки пештарашон бениҳоят майда буд. Онҳоро Лиза ва Малика гирифтанд барои бозӣ. Барои Ҳусейнҷон бошад, ана ин игрушкаро кашол кардам, ба хотири он ки ҳар дуаш як хел барои фарқият шудан, ана ҳамин хел алишна шудан, ана ҳамин хел кардам. бениҳоят сифаташ ба ман маъқул шуд. Нархаш бошад 560 рубли буд ё ки 600 рубли буд. Хулоса бо скидкаи кибер скидкаҳо рафта истодааст. ҳоло ман ҳамин скидка гирифтам. дар ин ҷо бошад дӯстон, мо меҳмонӣ омадем. дар ҳамин ҷо влоги имрӯзаи мо ба охир мерасад. то наворҳои оянда дар паноҳи худованди меҳрубон бошед.